дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар хуҷанд нахуст корхонаҳои каромат назарваро ифтитоҳ карданд. дар шаҳри хуҷанд маркази рушди расонаҳои нав таъсис меёбад. майдони ҳудуди муҷассамаи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 бозсозӣ мешавад. дар марзи тоҷикистону афғонистон якбора ду заминларза ба амал омад. юсуф раҳмон аз барқдӯстии зиёд ибрози андеша кард. корманди гумруку шариконаш миллионҳо сомониро рабуданд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Меиса Тамоилова. салом. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо нахустин сафари кори худ имсол озими вилояти суғд шуданд. хабар медиҳад хадамоти матбуотии сарвари давлат. дар фурудгоҳи шаҳри хуҷанд президенти кишварро раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода пешвоз гирифт. дар назар аст ки дар ҷараёни ин сафар роҳбари давлат дар ифтитоҳи корхонаҳои нав, боғҳо як қатор иншооти ҷамъиятӣ ширкат варзида бо сокинон дидору мулоқот кунанд ва инчунин дар ҷашнвораи сада ширкат варзанд. гуфта мешавад президенти мамлакат замони озими вилоят гаштан ба коргоҳҳои нави истеҳсоли равғани ватанӣ ва як фабрикаи паррандапарварӣ дар минтақаи саноатии шимолу шарқии хуҷанд рафтанд. ҳарду корхонаи бозкардаи Раҳмон, Субҳи Зарин ва Назар бо арзиши беш аз 5 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Каромат Назарова таъсис дода шудааст. корхонаи нав солона барои бозори тоҷикистон тақрибан 360 тонна маргарин ва равған истеҳсол мекунад. ашёи хом асосан аз корхонаҳои коркарди ширии вилояти суғд ворид карда мешавад. ҳамзамон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Каромат Назарова дар ноҳияи Бобҷон Ғафуров фабрикаи паррандапарварии Назар таъсис дода шуд ки айни замон дар он зиёда аз 30 000 сар чӯҷаи бройлерӣ парвариш карда мешавад. дар назди донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобҷон Ғафуров маркази медиа журналистика ва рушди расонаҳои нав таъсис меёбад. дар ин бора зимни ҷаласаи шӯрои олимони донишгоҳ қарор қабул гардид. хадамоти матбуотии раиси вилояти суғд хабар медиҳад ки ҷаласаи шӯрои олимони донишгоҳ таҳти раёсати ректори донишгоҳ ҷойразода Ҷамшед Ҳабибулло доир гардида дар доираи он 5 масъала мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. аз ҷумла дар кори шӯро масъалаи зарурият ва аҳамияти таъсиси маркази медиа журналистика ва рушди расонаҳои нав дар назди донишгоҳ мавриди баррасӣ қарор гирифт омадааст дар хабарнома. маврид ба зикр аст ки маркази мазкур бо дар назар доштаи рушди устувори расонаҳои хабарӣ ки бо суръати баланд бар пояи технологияҳои иттилоотӣ амалӣ мешаванд ва дар ин замина халалдор шудани таносиби тарбияю омода кардани кадрҳои ҳирфаии журналистии муосир, камбуди онҳо дар бозори васоити ахбори омма ва адами мавҷудияти пажӯҳишҳои илмӣ дар соҳаи рӯзноманигории рақамӣ ва расонаҳои нав дар назди донишгоҳ таъсис меёбад. гуфта мешавад ки таъсиси маркази медиа журналистика ва рушди расонаҳои нав ҷиҳати ташкили маркази илми таълимӣ ки ба даъватҳои муосир дар соҳаи журналистика ҷавобгӯй хоҳад буд заминаи мусоид фароҳам меорад. бинобар иттилои дафтари матбуотии раиси шаҳри хуҷанд раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Фирдавс Шарифзода бо лоиҳаҳои таҳия гардида бо созии ҳудуди муҷассамаи ёдгории шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ солҳои 1941-1945 хиёбони Исмоили Сомонии шаҳр ошно гардиданд. раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода зимни шиносоӣ бо лоиҳаҳои иншоотӣ пешниҳод шуда таъкид намуд ки шаҳри хуҷанд бояд симои нав дошта бошад. амалӣ шудани иқдоми мазкур бо риояи тамоми талаботи меъморию шаҳрсозӣ шаҳри бо осонии хуҷандро тирози ҷаҳони воқеӣ мубаддал хоҳад гардонд, қайд кардааст Раҷабой Аҳмадзода. ҳамзамон зикр гардид ки раиси вилоят ба масъулини шаҳрсозӣ бо такмили лоиҳа бо назардошти васеъ намудани роҳҳо, чароғонкунии атроф, зеббахшии биноҳои баландошонаи истиқоматию хизматрасонӣ, кабудизоркунии муҳити атроф ва ғайраҳо супоришҳои мушаххас дод. субҳи имрӯз дар қаламрави сарҳади Тоҷикистону Афғонистон якбора ду ларзиши замин бо иқтидори баробар дар фосилаи 2 соат ба амал омад. хабар медиҳад хадамоти геофизикии Академияи илмҳои Русия.
ғайр аз он маркази ҷумҳуриявии мониторинги пешгӯӣ сейсмикӣ ва зорати ҳолатҳои фавқулодаи ҷумҳурияи Ӯзбекистон низ ларзишро сабт кард, аммо ларзиш дар қаламрави ин кишвари ҳамсоя эҳсос нашудааст. طبق معلومات موجوده تکان‌های اول در ساعت‌های 6:16 دقیقه با وقت دوشنبه در 38 کیلومتری جنوب شرقی خوروغ و 267 کیلومتری شرقی قندوز رخ داده است. قوای زمین جنوبی 4 ارزیابی شده، عمق آن در زیر زمین 154 کیلومتر را تشکیل داده است. طبق دیگر منبع‌ها 10 کیلومتر. زمین‌لرزه‌ی دوم که تقریباً پس از آن به قید گرفته شده است، ساعت 8:45 دقیقه با وقت محلی در قلمرو افغانستان رخ داد. اقتدار زمین‌لرزه‌ی دوم نیز 4 بال گفته می‌شود. گفته می‌شود تکانی دوم 522 کیلومتر دورتر از تاشکند در سمت جنوب شرقی رخ داده است. کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردشدنی تاجیکستان تا کنون در این باره شرحی نداده است. درباره تلفات و خرابی در قلمرو کشورها نیز گزارش داده نشده است. یوسف رحمون прокурори генералии тоҷикистон мегӯяд соли сипарӣ шуда алайҳи 12 корманди барқ бо иттиҳоми дуздии барқ парванда боз шудааст. طبق اطلاع منبع حالتهای زیادی دزدی، اسرافکاری و استفاده غیرقانونی نیروی برق و مبلغ‌های از فروش آن به دست آمده آشکار گردیده 12 نفر کارمندان شبکه‌های برقی بنابر دست داشتن به این جنایت‌ها به جوابگیری جنایتی کشیده شدند. او گفت با استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق دقتی خاصه داده شده با نتیجه سنجش‌های پروکوروری 81 میلیون سومانی مبلغ استفاده آن برقرار کرده شد. دادگاه پایتخت با جرم از خودسازی مبلغ‌های دولتی کارمند خدمات گمرک نعمانزاده SS را به مهلت 20 سال از آزادی محروم و 2 تن شریک او حیدرов AN و سفرов SR را در گفتگو قرار داده است. با اطلاع یوسف رحمون پروکورور گنرالی تاجیکستان ناظر خزینه‌چی بخش مولوی خوجگی ریاست منطقوی گمرکی در شهر دوشنبه نعمانزاده SS با سوء استفاده از وکالت‌های خدمتی از روی مصلحت پیشکی با صاحبکار حیدرов AN و دکلارانت سفرов SR دست به از خودسازی مبلغ‌های دولتی کرده است. با گفته پروکورور نامبردگان غیرقانونی 21.7 میلیون سومانی پرداخت گمرکی را از خزینه ریاست به صورت حسابی 4 شرکتی به صاحبکار حیدرов A تعلق داشته گذرانیده به مبلغ 9.3 میلیون سومانی رسیدهای قلبکی پرداخت گمرکی داده است. نامبردگان با این راه 31 میلیون سومانی مبلغ پرداخت گمرکی را به بودجه وارد نکرده از آن خود نمودند، افزوده است یوسف رحمون. با اطلاع منبع پرداخت‌های گمرکی همچون جزء مهم درآمد بودجه محسوب می‌یابد. محسوب یافته رعایت قانون در این سمت تحت نظارت دائمی پروکوروران قرار دارد. طبق اطلاع پروکورور گنرالی همزمان 15 نوامبر سال 2020 شهروندان نظرов SR و سفرov FD در فرودگاه بین‌المللی دوشنبه دستگیر گردیده از آنها 89 کیلوگرم و 350 گرم طلا، 489,638 ریال و 200,000 فونت استرلینگ که با راه قاچاق به شهر دبی امارات متحده عرب انتقال داده میشد یافته مصادره شدند. گفته می شود مبلغ عمومی زیاده از 10 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. سامیانی عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه دیگر در امان خدا باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.